кишоварзони вилояти Суғ соли ҷорӣ дар майдони 59000 гектар киштии пунбадона мегузаронанд. дар ин бора Абдуҳаким Қаландаров, сардори шӯъбаи истеҳсолии сароясати кишоварзии вилояти Суғ иттилоъ дод. ӯ афзуд ки майдони киштии пунбадона нисбат ба соли гузашта 1841 гектар зиёд мебошад. вай таъкид кард ки ҳоло дар 7 шаҳр ноҳияҳои пахтакор корҳо оғоз шудааст. деҳқонон ба киштии пунбадона аз даҳаи охири моҳи март оғоз намуданд. ҳоло бошад дар шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилоят киштии пунбадонаи пахта бо маром идома дорад. то санаи 26 марти соли ҷорӣ тибқи маълумоти фаврии риёсатҳои кишоварзии ноҳияҳои пахтакори вилоят дар як рӯз 74 гектар киштии пахта гузаронда шудааст. ба маълумоти намояндаи сарраёсати кишоварзии вилояти Суғ ба шаҳру ноҳияҳои пахтакор ноҳияҳои Ашт Бобоҷон Ғафуров, Кони Бодом Масчо, Сиптамин, Зафаробод, Ҷабур Расулов дохил мешавад. ҳоло ба шаҳр ноҳияҳои фаъоли пахтакор бошад ноҳияҳои Масчо, Кони Бодом ва Ашт дохил мешаванд. то ин дам кишоварзони вилоят дар майдони 149 гектар киштии пунбадона гузаронданд ки дар як рӯз 74 гектар рост меояд. киштии пунбадона асосан ҳамин ҳарорати замин аз 14 градус боло бошадгар киштии пахтаро оғоз менамояд. дар майдонҳои киштии пахта бошад навъҳои хужан 67, ориёи, дӯстӣ, филеш ва ғайраҳо кошта мешавад ки мутобиқ ба минтақаи мазкур мебошад. Абдуҳаким Қаландаров, сардори шӯъбаи истеҳсолии сарраёсати кишоварзии вилояти Суғ, зимни суҳбат хабар дод ки киштии пунбадона дар майдонҳои заминҳои вилоят то 10 моҳи май идома хоҳад кард. гузориши Саид Мухтори Сайданвар, Наимҷон Айюбов барои Бароми Иттилоотӣ Хабар.